вақте ки ҳаво гарм мешавад, даромадам бояд гарм бошад. ба ин аппаратҳои фрезер шумо метавонед ҳар рӯза даромади иловагӣ гиред. Агар шумо магазин, кафе ё ошхона доред, паси барои шумо беҳтарин имконият аст. мо зиёда аз 13-14 сол мешавад ки бо фурӯши фрезерҳо машғулем. фрезери навбатӣ электрони табло дорад, моториш 3 киловатт, 220 волт кати кор мекунад. ду мотори ба қуввати корӣ дорад. дар поён барои тайёр кардани марӯжнӣ, дар боло бошад, дар чашкаҳошон барои хунук нигоҳ кардани смес. ин дастаи оҳанӣ метавонад шумо дар солҳои дароз хизмат кунад. барои заказ кардан дар рақамҳои рӯи экран буда занг занед ё дар ватсапи мо нависед.